ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинони муҳтарам. Имрӯз 10 марти 2026 сол навор дорем, навори хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ. имрӯза видеода ҳаста якта Мерседес Е-класси арзон. Як ака хонаша аренда меспора. хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Кулоб, аз шаҳри Душанбе, аз Ленинский район, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Хуҷанд. хулоса дӯстон, хонаҳо аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон наворотон кунем, тамошо кунем бо диққат. хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳам ҳастай, квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, барои шумо навор мекунем. баъдам ба хотири пешрафти канали мо, канали Саудо ТВ, дар видео лайк монед, дар канали подписатсия кунед. чизе ки барои реклама доред, бародари азиз, дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед. худо хоҳад рекламаи хушуш карда дар фурӯш мегузорем. навора шурӯъ мекунем. бо диққат дӯстон то охир тамошо кунед. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки дар шаҳри Кулоб қарор дорад. шаҳри Кулоб, шашум қитъа, ду хона, 6.5 сотиқ замин масоҳат, нарх 180,000 сомонӣ. ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрантон, ҳарчанд WhatsApp да пайваст бача азиз. чӣ хел мебинед? 6.5 сотиқ замин дора, ду хонаи аднаскарни барш бания, болои бания нами хеле ҳолат кардаги дӯстон азиз. гирдаш пони забори баланд кардагӣ, ҳуҷҷатош ҳастай, ошхона дора, анҷомхона дора, кухни дора, бания дора, ҳуҷҷатхона дора, ду хонаи барак дора дӯстон азиз. ремонтош падъабои тайёр кардаги дӯстон азиз. хона бо хишти лои блок, яъне ки лои хом аст ку ба ҳамон мақсад бардоштагӣ. тирезои нави фасон, дарои замонавӣ часпондагӣ. хулосаи гап дӯстон азиз, 180,000 сум мега бо савдо дора. аз уми канали Саудо ТВ занг бизанед дӯстон. дар ин территория свет ҳастед дӯстон. аз ҳамин ҷа, аз ҳамин шаҳри Кулоб то вокзали Кулоб, аз ҳамин ҷа, ҳамин хона қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзордо то вокзали Кулоба тақрибан 2 километр. мактаби замонавӣ дар наздикии хона, масҷид, медпунк, шароитҳои беҳтарин дорад. ҳозирашро об ва давоз варди дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як ҳуҷрага дар этажи якум, масоҳати 34 квадрат, ноҳияи Сино, Душанбе да қарор дорад. мега ки 399,000 сум мегем, нархша бо савдош мекунем. хона нав ремонт кардагӣ, зиндагӣ кардагӣ неста ҳеҷ кас. пардоша ҳамроҳи телевизор успет накардем, мега часпонемша. хулоса ки дӯстон азиз, тирезаҳо рӯшодка гирифтагӣ, хона дар тарафи гипразем наздики 201 дивизион қарор дорад азиз. доми 4 этаж, хона дар этажи якум, ҳуҷҷату сатфоиза, 34 квадрат, 399,000 сомонӣ. занг бизанед дӯстон азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира дар этажи 11-ум бо масоҳати 45 квадрат дар пеши бозор шаҳри Ҳисор пеши бозорда қарор дорад. Фурӯшӣ дар пеши бозори марказии Ҳисор этажи 11-ум духонага масоҳати 45 квадрат дар ҳамин доми замонавӣ ремонтошан хушроак кардагӣ 329,000 сомон нарх монанд аст ки иншоалло бо савдо дорад. аз номи канали Савдо ТВ занг зада савдош кунед. дӯстон, ҳаррӯза навор мекунем бари шумо хушоб аҳолтон ки тамошо мекунед. ҳаракат кард додаратонро дастгирӣ кунем бо беҳтарин кор мешавад. ҳамин дастгирии шумо лайкҳои шуморо топ мебарад, ҳамин хонаҳо худ савдо мешавад. ба ҳамин хотир дӯстон дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. нафарое ки аз Кӯлоб хонаи назди ҳавлигӣ масоҳати сотиқи калон кофтисен 3 комната масоҳати 6 сотиқ замин ҷамоати худоё Раҷабов мега шаҳри Кӯлоб 299,000 сомон нархаш. сехонагаи фурӯшӣ дар деҳаи пахтакор нончемес меган дӯстон ку бо ҳама шароито оғли 8x3 нонпасхона ҳоҷатхона кухни баняш дарунӣ калидори калон гирдаш маҳкам 6 сотиқ замин техпаспорт дора об дора свет дора квадрати хона обшӣ мега 130 квадрат се хона деволош бо кирпич кардагӣ. дӯстон занг бизанед маслиҳатам бигиред. мегзарем ба панҷумин аренда комната. ира шумо хоҳиш мекунед Савдо ТВ ба назар мегирад. бачаҳо азиз, як хонага яъне ки 60 квадрат этажи сеюмда назди сирки давлатӣ шаҳри Душанбеда 2,500 сомон моҳонаш. бачаҳо нигоҳ кунед. хона қарор дорад наздикии ресторан Якачинор. мо 2 нафар лозим мега ки ба мо 2 нафар лозим дар як комната ду хона. бачаҳо азиз, яъне ки чӣ хел бигӯм, аму 2 нафар дар кор будастай, аму 2 нафар метавона 2,500 сомонӣ биспора. инам хеле дӯстон вариант хулоса кадомитонда ки дар корай занг бизанед, ё ки ами 2 нафар 2,500 ами қаки дӯстон азиз сенаш 2,500 сомон моҳона. шояд як нафар 2,500, шояд 2 нафар боша у тарафша хитон бо занг бизанед маслиҳатам бигиред. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 4 комнатагаҳаи 6 сотиқ замин дора бо кирпичи пухта бардоштагӣ. хоб кирпич мега ноҳияи рӯдакӣ да қарор дорад. дӯстон азиз, хона дар болои мактаби кирпични хона бо кирпичи пухта болои гимназияда қарор дорад. ноҳияи рӯдакӣ 250,000 сомон нархаш бо савдои соз дорад. дӯстон, наворо чӣ хеланд? хонаҳо арзонанд, қиматанд. ами наворои Савдо ТВ-ра дӯстон тамошо кунем. баъзе хонаҳоро мо отдельно мондагием, яъне ки ҳаррӯза мерем аз пеш бо хонаҳоро навора мекунем. хулоса ки оиди ҳамаш муроҷиат кунед. омада хонатонро аз пеш навора мекунем ё ки суратоша видеоша хитонам роӣ карда метавонем. дӯстон, рекламагузорӣ мекунем. ҳаракат кард дар якчанд сайтҳо реклама кунем. ба зудӣ хонаҳотона иншоалло ки савдо карда будем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар кӯчаи рӯдакӣ ноҳияи Фархор қарор дорад. 3 комнатага 3 ҳуҷрага заминаш 8 сотиқа ташкил медиҳад. кӯчаи рӯдакӣ ноҳияи Фархор 350,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки мебинед, чӣ тавре ки аллакай шумо шоҳид гаштен навора тамошо кисен. хонаҳо ремонт доранд. ремонтош хушроак фасон замонавӣ кардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ, яъне ки маблағ лозим савдош мекунад. 350,000 сом боз муомилаи соз дорад. марҳамат дӯстон, далши маълумот занг зада маслиҳат кунед.
دوستان میگذاریم به هشتمین خانه فروشی دو اتاژه. میگه که دو اتاژه های 3 کمناته های مساحتی 5 سوتیق زمین داره. دچه های توجیکوبوتی ناحیه رودکی. 280,000 سومون نرخش. 5 سوتیق زمین. 3 خانه کلان، 1 کلیدور در درون، بنیه، کخنی، 2 اتاژه، 2 تا پدوال کلان درست عزیزه. تحت میگه یعنی که در تا 2 پدوال کلان 5 سوتیق زمین زیادتر با معامله میکنیم، کم ترک. واتساپ دا میفهمونم با میتونین ای پیش آماده بینین. خلاصه 2 اتاژ 3 کمناته 5 سوتیق زمین 280,000 سومانی میگن. از اون کانال ما زنگ بزنید بچه عزیز. میگذاریم با نهمین کوارتیرای فروشی دوستان عزیز. کوارتیرای فروشی هسته که 2 کمناته کوارتیره در اتاژ پنجم با مساحت 46 کوادرات متر. شهر سامانیان. خب ناحیه رودکی 417,000 سومون نرخ. خانه در مرکز ناحیه رودکی قرار داره. خب در رفت ساختمان میگه از محصولات های بلند استفاده بردیم. آب سویت دائمی، یورومونتاژ، الکتریکی. خلاصه دوستان 417,046 کوادرات در شهرک سامانیان ناحیه رودکی فروخته می شود. 417,000 سومون. زنگ بزنید بچه عزیز. 2 خانه اتاژ پنجم 46 متر کوادراتی. از اون کانال ما مراجعت کرده میتونید. میگذاریم با دهمین مرسدس فروشی بچه عزیز. همین مرسدس فروشی است که سستانی ساز بده قبولش کردیم و نوار کردیم پیشنهادتون میکنیم. سالش 2007. این ماشین در شهر دوشنبه 78,000 سومون نرخ. بنزینی خالی، اویامش 3.5 دوستان. ماشین چه به حد تازه، زور، قد قامتش مردش فسان زور. کروبکش اتومات، فقط بنزین است. 3.5 لیتر یعنی که موتور درست عزیز. کروبکش اتوماتیک. ماشین در حالت خوب قرار داره. حجتاش تا ماه فوریه. معلوماتی انیقش چرز تلفن میفهمونیم. 78,000 سومانی. زنگ بزنیم بچه عزیز. میگذاریم با 11مین کوارتیرای فروشی دوستان عزیز. کوارتیرای فروشی هسته که 50 کوادرات متر 2 حجره اتاژ یکم قرار داره در شهر خوجان در 34 میکرورایون دوستان گرامی. 355,000 سومون نرخ. سراچ فروخته می شود. 2 حجره کوارتیره در اتاژ یکم. خب ремонтش چخل میبینین. خشروک ремонт کردگی نزد بالنیسه، یعنی که главной بالنیسه است کو بالنیسه مرکزی را نزدیکش قرار دارد عزیز. یعنی که در تریتوریش مقصد بالنیسه چشم هم هست عزیز. اپتیکو هست، مغازینو هست، همه طرف شرایط های بهترین. 50 کوادرات 355,000 سومون. از اون کانال ما زنگ بزنیم بچه عزیز. میگذاریم با 12مین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که در همه دام قرار داره. شهر وحدت، بزرگشهر گلستان، پشتی هیکل مادر. 1 خانگاه اتاژ یکم 48 کوادرات. ремонтои фасон замонавӣ кардагӣ. 305,000 сомон нархш. ремонт кардагӣ, тайёр кардагӣ. этаж якум 48 метри квадратӣ. срочна фурӯшӣ дар ваҳдат дар бозорчаи Гулистон. хуб доми кӯҳна 4 ошёна. хона дар ошёнаи якум қарор дорад азиз. техпаспорт дора. илтимос харидории серьёзӣ занг бизанед. 305,000 сомонӣ марамат занг бизанед.
дӯстон азиз, навори мо ҷанбаст шид. чизе ки барои реклама дорен дар ҳамин ватсап рӯй кунен. лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен. бетараф нисбати лайк набошен дӯстон. ҳамин кадометон мешнавед, хушо ба ҳолтон, ҳамин якта лайк монен, дар канал обуна шен. телеграм каналам кушодагем тамошо кунен. ва дӯстон азиз, кадометон ҳамин наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.